ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Rule TJ. имрӯз пешкаши шумо як мошини фурӯширо мекунем бо номи Hyundai Avante. соли барориш 2010 мебошад. объёми мотор 1.6, коробка автомат, бензини холиай, балонож нав, мошина ба наздикӣ айвагон гирифтагиан. ами 5-6 моҳ пеш айвагон гирифтагиан. ҳуҷҷатош то моҳи майи соли 2023 мебошад. ягон расход надора, комплектация люкс, климат контрол дора. мошин дар ҳолати бениҳоят хуб, дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. пробегшам камай. мошини навай, ҳамаи кнопкаҳош кор мекунад, кондитсионершам кор мекунад. ози камтар пас кондитсионершам мемонем дӯстони азиз. ду табак рев дора, ҳамаш кор мекунам. стеклоподъёмникоям кор мекунанд. гӯшошам қатъ мешава. бародаро, чӣ хеле ки мебинед, мошини хеле хубай, состоянии беҳтарин хати. сиденёш ҳамаш тоза, ҳамаш чихол кардагия. потолокошам аҳамиятиен дӯстони азиз, ҳамаш қоидави тозае. чӣ хеле ки гуфтем, мошина ҳамаги як 5-6 моҳ пеш айвагон гирифтагиан. камера задни ва видениям дора. марҳамат дарҳои қафо ва сиденёи қафо. нархи мошин бошад 98 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экранай. занг зада пурсон шавед. ва дӯстони азиз, чӣ хеле ки медонед, Hyundai Avante яке аз беҳтарин мошин барои таксӣ мебошад. барои ҳамин агар шуморо дар кор бошад, ҳамин мошина мегиранд, таксида медроранд, номерои зарди таксия метиҳанд дӯстони азиз, яъне ёрдамтон мекунанд бо маблағи иловагӣ. именно ҳамин мошина дар ҳолате ки шумо ин мошина харидорӣ мекунед. марҳамат дӯстони азиз, барои маълумоти бештар ба рақамҳои соҳиби мошин занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсапи мо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. ҳатман ба каналмон обуна шавед ва дигар наворҳоямонам тамошо кунед.